ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷи. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон нархҳо ҳар гуна. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маълумот сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои карамуда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст квартираҳои арзон аз территорияи Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухта, Данғара, Кӯлоб ва дигар тарафҳои Ёвон ҳастанд. ҳам хонаи заминӣ аз Душанбе, Ҳисор, Ваҳдат, шаҳри Бухта ва дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари наздиги аз куҷо ба шумо чӣ хел хона лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 110 сомонӣ аст. навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадад. якум квартираи фурӯшии имрӯза ҳастае ки срочнай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор рӯ пари автовокзал. дӯстони азиз, ҷои беҳтарин, доми нав. духонага квартира ҳастае ки дар 11 ошона қарор дорад ки 44 квадрати метра ва доми 17 ошона ҳастае. дӯстон, дар поёнош мақсад ки ҷои мағоза аптека ва дар 17 ошона ресторан мешавад. уже домда одамо баъзе уже ремонт карда зиндаги кардесанд. шаҳри Ҳисор рӯ пари автовокзал, ҷои беҳтарин, духонага дар 11 ошона ва 17 ошона дом 44 квадрати метра. дар тирезаҳои главни часпондагӣ аст, баъзе кориш кардагӣ аст, дигар ремонтша худтон мекунем. квартира дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 170,000 сомонӣ ки бо камтар муомила мешавад срочна. 170 та якумаш рақамҳои мегафон Тоҷикистон 06, дуюмаш рақамҳои Россия кор мекунад ва WhatsApp ҳам дорад. ин аз суратҳои дуруни квартира ва видео шумо бо диққат тамошо кунед ва дар ҳамин ака занг занед. лаби роҳи калонда ҷои беҳтаринай, пеши сераҳа чораҳа, пешашда мақсад банк, аптека, мисол ҳама чизои лозимӣ ҳастае. нархша нархи арзон ҳастае. маромад ягон саволтон бошад, ягон вариант дошта бошед, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. дӯстони азиз, шумо там агарам хайр рекламаҳои хона, замин, квартира бошад, маромад рақамҳои боло буда рӯй кунед, мо реклама мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Баракат, центри шаҳри Ҳисор. дӯстон азиз, яъне ки аями центр тақрибан 3-4 километр то хонаи роҳ ҳастае. дер ҳамин то 5 километр. обшим ҳамин қадр маълумот навистиям. шаҳри Ҳисор, деҳаи Баракат, центри Ҳисор дае. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет ҳастае. кухни отделни, ҳамом отделни. дӯстони азиз, кухни ҳамон дурушта. хоб гирди хона пол ниход маҳкам, дар беруни хона ошхона, газхона. дӯстони азиз, битонош рехтагӣ ҳастае ва ҳуҷҷатҳои хонаам сатҳода дарвозаҳои фасони қимат ва болошкати маҳкам кардагӣ ҳастае. хонаҳо уже ремонт кардагӣ тайёра медори зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, ва ошхона ба ният. дӯстони азиз, кухни ба ҳамонш дурушта, газхона, битонош, дигар чош рехтагӣ ҳастае. дастсрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ ки бо камтар муомилаи хубам мешавад ва якумаш рақамҳои мегафон дастии Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия, имо, WhatsApp пайваст дорад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. 280 та бо муомила ва савдои хубам дорад. маромад ин хонаи тайёр арзон метавонед бештар маълумот гиред дар центри шаҳр даҳам. дӯстони азиз,
ҳамин хел хонаҳои заминӣ, квартира, мошин, ягон замин, ягон аппарат, ягон квартира боша маромад рӯй кунен. Дар рақамҳои болобуда 20 мо реклама мекунем. Мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна бо нархи арзон дар цоколни этаж, дӯстон азиз, цоколнида қарор дорад. Квартира қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинскийрайон, пеши парки Науда. Ҷои хубе мегӯяд, дӯстон азиз. Хоб, квартира духонага квартира ҳастае ки дар ҷои такхона балконда, дар такхона якум ошуна намешавад, поён 40 квадрати метре. Боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ҳамаи шароитҳои замонави ва ремонтҳои люкс кардагиай. Об свет ҳаст, ремонтҳои замонави, дӯстон азиз, инчунин ҳоҷатҳои хона 100% ва баъзе чизҳои хона мегӯяд қатиш меиста, яъне метиян. Наздикии квартира да мактаб, бозор, магазин, садик, ҳамин хел чиҳо дар пешае. Дом худаш 7 ошона ҳастае, дар цоколни якума такхонаш квартира дар ҷои ҳамин балконда якум ошонада қарор дорад. Дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 197 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдои хубам дар назди квартира мешавад. Ноҳияи Рӯдаки, Ленинскийрайон, пеши парки Науда. Доми 7 ошона дар цоколни қарор дорад. Хоб, якта рақамҳои мегафони ҳисобишона ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. Маромад кадомтон ки аз ноҳияи Рӯдаки мехарен, занг зане бо муомила ва савдои хубам дорад. Агар шумо дам чунин квартираи фурӯшӣ, хонаи заминӣ, замини холӣ, ягон аппарат, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардам, барои фурӯхтан бошад, маромад пешкаш кунед, мо реклама мекунем. Лайкотона фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае, дӯстон, ки нашам қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинскийрайон, птица фабрика Истиқлол 2. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, птица фабрика Истиқлол 2. Духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад ки 45 квадрати метре. Новостройка, дом уже тайёр. Боб свет таъмин аст, дӯстон азиз. Хона мегӯяд ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд таъмин аст. Мақсад ки хона ремонтҳои оли, ҳеҷ кас оли ягон бор зиндагӣ кардагӣ, квартира ремонт кардагӣ тайёра, яъне ки ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нестае. Дар дуни квартира мақсад ки об свет постоянӣ ҳастае, термис дора мегӯяд, дӯстон азиз. Хоб, хонаҳо ҳама ҷош мегӯяд ремонтҳои мақсад ки замонавӣ кардагӣ аст, дӯстон азиз, ва бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. Дастрош мефурӯшад, мегӯяд бо нархи квартира мегӯяд 300 000 сомонӣ ҳастае, мегӯяд соҳибаш бо муомила дорад. ҳама чизи чораш карди лабои чи дора барои зиндагӣ тайёрае. Якумаш рақамҳои TCL дастӣ ахираш 72 кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 006 инашам кор мекунад. Кадом мида ки аз ноҳияи Рӯдаки, Ленинскийрайон, птица фабрика ҳамин хел квартира ки лозим бошад, маромад занг занем. Бештар маълумотои пурра ва аниқша аз ҳамин рақамҳо, дӯстон азиз, занг зада гирен. Нархи квартира 300 000 сомонӣ, 300 бо савдо дорад. Варна гуфтан он ки шумо дам аз ҷое ки мақсад хона, замин, квартира, чизе ки лозим бошад дар комментария мо нависед. Агар ки мо ёфтем, дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. Лайкотона фаромӯш накунед, гузоред навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok, дар дигар сайтҳо силкаша аз шумо хоҳиш ки подписаш кунед. Мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбула. 9 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳои 3/1, якта ҳоҷатхона баня, дӯстон азиз, яктага беседкаи летни, дӯстон азиз, ҷои хуба мегӯяд, боди ҳавои тоза ва об светчам ҳастае. Дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад ва гирдванаи хона маҳкамае. ду дар хона, якта времинка ва дӯстон азиз, перегородкашкати бо карда мешавад. Хай бо дигар маълумотша мегирен, якчанд навор дара, обшим дар навор маълумае. Рақамошон рақамҳои мегафон ҳастанд, кадоми шумо ки лозим аст, нархи 190 бо хай занг занед, дигар маълумотша аз худашон гирем. дӯстон азиз, шумо дам агар хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон техника, ягон мошин, чӣ маҳсулоте ки барои фурӯхтан бошад, маромад ҳамин сурат маълумотша дар рақамҳои болобуда 1220 имо WhatsApp пайпастро маромад рӯй кунед, мо реклама мекунем. Лайкора фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Хаём, пеши мактаби 37. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр ҳастае ки дута калидор, дӯстон азиз, ду калидор, ду хона, як калидор,
ошхона, ҳамом, дегхона, ҳоҷатхона ҳамаш аделнам, гирди хона маҳкам, дуруни хона мақсад ки ремонт дорад ва даврӯзаи нав часпондагӣ ва инчунин ҳуҷҷатам дорад. нархи хона мегӯяд 145 русумонӣ аст мегӯяд соҳибаш бо муомила мешавад ва якчанам дарахтонам шинодагӣ ҳастад. шаҳри Кӯлоб, Умари Хаём, пеши мактаби 37, ҳуҷҷатош 100%, нархи 145 та бо муомила дорад. рақамҳои вавилони соҳибшон аст, кадоми шумо дар ки лозим аст маърамат занг занед, бештар маълумотои пурра ва аниша аз худашон гиред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши Корвон. Дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад ки доми 13 ошона аст ки 53 квадрати метра. Духонага дар шашум ошона, доми 13 ошона ва 53 квадрати метра. ремонти мегардад хай средняй барои зиндагӣ мешавад. лифташо мегӯяд кор мекунад назди Корвон азиз. нархи квартира 355 русумонӣ аст, бо савдо муомилаам дорад. маърамат рақамҳошон WhatsApp дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, 355 русумонӣ нархи квартира бо муомилаам дорад, дар шашум ошона аст, лифтам дорад. бештар маълумот аз худашон. агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, маърамат дар рақамҳои боло буда 885 12 20 WhatsApp-ам дорад. маърамат ё ки роӣ кунед, ё ки нависед, мо ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонем ки чӣ хел реклама мекунем, маърамат роӣ кунем. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара назди коҷзавод гуфтагӣ аст соҳибош. ҷои хубае мега гирдванаш одамо зиндагӣ обсвет мега аст наздики район. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки замини ҳамвор аст ки гирдванашта одамо зиндагӣ доранд, обсвет мешавад гузаронда. нархи 65 русумонӣ аст, бо муомила мешавад. назди коҷзавод навистагӣ аст, барқ ва обшаста мекард назди район. рақамҳои соҳибшон мегафон аст, WhatsApp дигар маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо занг зад. дӯстони азиз, хитон гирен. маърамат агар ягон хелам хел реклама боша шумо дам, маърамат роӣ кунем, мо реклама кардам метиҳем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, срочнай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши бозори Меҳргонда. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об ва свет аст, баня, ошхона, кухни дорад. нархи хона 240 русумонӣ аст, бо муомила дорад. заминиш майда ки дӯстон азиз, ремонтои хонаҳои барака ремонт дорад. дӯстон азиз, шаҳри Душанбе, пеши бозори Меҳргонда. нархи ҳамин хона 240 русумонӣ аст, бо хай муомила ва савдоша қачиқча мекунен. агар мега рақамҳо кор накунад, мега дар WhatsApp нависед ки WhatsApp ҳамин номерда бояд дошта бошанд. WhatsApp ҳам хел соҳибаш нависта мақсад маълумотча, маърамат дигар маълумотча гирен. нархиш нархи арзон, хай заминиш майда каса, агар ки ба шумо ки маъқул ки бошад, бештар маълумотои пурра аз рақамҳои кудам маълумот WhatsApp. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, пеши Кургавои, яъне ки пеши поликлиникаи шаҳрида. духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад, 48 квадрати метра, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. дар пеши мақсад домда ходоки 7 аст, носири Хисрав, пеши поликлиника, компанияи Вавилон, пеши 7-солагӣ, обшим сомониамаш наздик аст, ҷои беҳтарин. дӯстон азиз, обшим маркази шаҳрда. дастфурӯш намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 русумонӣ ки бо муомила дорад. ремонтҳои замонави бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ 290 аст, савдо муомилаш мегӯяд дар назди квартира. шумо дар ки маъқул боша ҳамин вариантҳо, маърамат дигар маълумотои пурраша аз рақами поёмада мегафонаи занг зада гирем, бо савдо мешавад, пеши поликлиникаи шаҳри Бухтарда. маърамат ягон реклама боша, маърамат роӣ кунем, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи